салом ҳамдиёрони азиз. озодии ин ҳуқуқи иҷрои ҳама гуна амалҳоест ки онро қонун иҷоза додааст. дар акси ҳол ҳар амали аз чорчӯби қонун берун ҳамчун кирдори ғайриқонунӣ баҳо дода мешавад. оиди баъзе аз ҷиноятҳои содиршуда тариқи барномаи криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ барои шумо маълумот хоҳем дод. дар студия бо шумо Моҳрухсор Таваллузода. сархати хабарҳо чунин аст. баҳси пулӣ ду зан ба ҷинояти одамкушӣ анҷомид. барои маблағ бахс муноқиша кардем. Ман дар сари ғазаб полишро гирифта вайро воқеъ кардам. гумроҳон ҳанӯз ҳам ба майдондории сеҳргарон мусоидат мекунанд. боздошти фолбинони навбатӣ. ман шонаи гӯсфанд барои зану шаҳварӣ байнашон носозӣ мешавад. ҳамеро нависта мегӯем барои дар тандид бикунед. такрор намудани одати бад ва ба худ хулосаи зарурӣ набаровардан нашаҷалобро бори дигар назди қонун сархаму дастбаста гардонид. ин ва дигар хабару гузоришот дар нашри навбатии барномаи имрӯза. милитсияи пойтахт аз содиршавии ҷинояти одамкушӣ хабар медиҳад ки аз ҷониби як нафар ҷавонзан содир шудааст. ин ҷинояти гӯшношунӣ дар кӯчаи деҳотии шаҳри Душанбе содир гардидааст. гумонбар Мироҷзода Покиза як нафар зани 62 соларо бо як бераҳмии махсус ба ҳалокат расонида, тиловориҳояшро ба яғмо бурдааст. шарҳи ин ҷинояти даҳшатбор дар гузориши майёри милитсия Сироҷдин Шакурӣ. вақте кирдорҳои пинҳониву ҷинатӣ ошкор мешаванд, боиси андӯҳу нанг ва шармсориву сарафкандагии афроди ҷинатпеша мегардад. Мироҷзода Покиза соли таваллудаш 1988 сокини шаҳри Душанбе ки мехост мақомотро ба гумроҳӣ бурда аз ҷавобгарии ҷинатии пинҳон шавад, дар натиҷаи коркардҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони шуъбаи кофтукови ҷинатии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе ва прокуратураи шаҳри Душанбе ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти одамкушӣ дастгир гардид. номбурда санаи 28 январи соли ҷорӣ дар заминаи хусумату бадбинӣ Ҷаъфарова Зулфия сокини 62 солаи шаҳри Душанберо дар манзили истиқоматиаш воқеъ дар кӯчаи деҳотӣ бо роҳи буғӣ кардан ба ҳалокат расонида ҷавоҳироти тилогини ӯро тасарруф намудааст. дар манзили истиқомати Ҷаъфари Зулфия мо барои маблағ бахс муноқиша кардем. маблағ 2200 сомонӣ ҷанг шудем. ҷангу ҷанҷол калон рафт. ман дар сари ғазаб худам нафаҳмида худамро риоя накарда полишро гирифта вайро воқеъ кардам. чуноне зимни тафтишоти пешакӣ муайян карда шуд, баъди анҷоми кирдори ҷинатӣ гумонбаршаванда Мироҷзода Покиза худро низ заҳролуд вонамуд сохта бо ин ҳиллаву макр мехост аз ҷавобгарии ҷинатӣ пинҳон шавад, вале маҳз малакаи баланди касбии кормандони милитсия ва прокуратура боис гашт ки парда аз рӯи аъмоли пинҳониву ҷинатии Мироҷзода Покиза бардошта шавад. акнун ӯро мебояд барои кирдорҳои ҷинатии содир намудааш дар назди қонун ҷавоб гӯяд. вобаста ба ҳолати марги Ҷаъфарова Зулфия Ҳусейна, парвандаи ҷиноятӣ бо аломатҳои моддаи 104 қисми д банди и кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати Мироҷзода Покиза ноҳии ҷомӣ оғоз карда шуд. айни замон гумонбаршуда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. тафтишот пешакӣ бо парвандаи ҷиноятӣ идома дорад. дар натиҷаи доир намудани амалиёти махсус ба кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилии ду дар ноҳияи Бобоҷон Ғафур муяссар гардид ки ҳадафи нашъаҷалобро барбод дода аз ӯ зиёда аз 2 килограмм воситаи нашъадорро мусодира намоянд. оиди боздошт ва мусодираи ин бори марговар подполковники милитсия Акбар Шарифӣ гузориш омода кардааст. коркарди ахбороти моҳиятнок ва фаъолият бо методҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ кормандони шуъбаи дуюми вазорати корҳои дохилии ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро барои ошкорсозии нашъаҷалобӣ муваффақ гардонид. шаҳрванд Одинаев Далер Ҷамшедович соли таваллудаш 1994 зода ва истиқоматкунандаи деҳаи Чорчароғи ноҳияи Ёвон дар нигаҳдорӣ, интиқол ва муомилоти ғайриқонунии воситаи нашъадор гумонбар мебошад ки дар натиҷаи чорабиниҳои марҳилавии оперативӣ аз ӯ 2 килои 194 грамм мухаддароти намуди ҳашиш мусодира шудааст. ин дар ҳолест ки гумонбаршуда барои ҳамин гуна кирдор дар Федератсияи Россия ба муҳлати 8 сол аз озодӣ маҳрум гаштааст. шукри ҳаёти осоишта накардан ва роҳ гирифтан дунболи одати бад боз вазъияти ӯро ногувор сохт.
عاقبت پشیمانی گپ هر کس نروم جوانو ما خطا کردم. гумонбаршуда Дали Родинаев давоми як моҳ мавриди назорат ва коркардҳои оперативии милитсияи суғд қарор дошт ки натиҷааш тасдиқи ахбороти оперативӣ бо мусодираи зиёда аз 2 килограмм ҳашиш мебошад. ҳаракатҳои ҷиноятӣ дар ҳудуди маҳаллаи гипраземи шаҳри Душанбе анҷом дода шудааст. Дидаву дониста иҷрои амали ҷиноятӣ доғи навбатиро дар сарнавишти гумонбаршуда хоҳад гузошт. айни ҳол аз рӯи далели ошкор гардида парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 200 кодекси ҷиноятӣ оғоз карда шуда гумонбаршуда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад ва барои муайян кардани ҳаммаслакони ӯ чорабиниҳои оператививу тафтишотӣ ҷараён дорад. пайваста масъулини вазорати корҳои дохилӣ дар ҳузури фаъолони ҷамоатҳо ва ходимони дин бо машғулшавандагони фоълбинӣ ва сейру ҷодугарӣ вохӯрӣ гузаронда чӣ гуна ба ҷомеа зараровар будани амали онҳоро мефаҳмонанд, зеро ба ҷуз гумроҳ кардани ҷомеа, талқин кардан ба ақидаҳои хурофотӣ, пеш овардани тадбирҳои ғалат ва макру фиреби мардум аз ин гуна инсонҳо чизеро интизор шудан аз имконият дур мебошад. мутаассифона боз ҳастанд нафароне ки ба чунин мардумфиребон бовар карда барои андак мушкилоти зиндагӣ роҳ пеш мегиранд назди онҳо. оиди боз як сеҳргари навбатии гузариши моро тамошо кунед. یکی از عامل‌های اساسی که امروز انسان‌ها را به گمراهی می‌رساند این عقیده خرافاتی است که مردم زود باور و گمراه به دام فریب عوام فریبان و به نام جادوگران افتاده لیاقت انسانی کامل بودن را از دست می‌دهند. ضمن پیشبرد عملیات‌های سنجشی از جانب کارمندان میلیسیای ختلان، ساکن جماعت دهات ثروت استقلال ناحیه کوشانیان، شهروند ابراهیم فرهیم، سال تولدش 1958 هنگام گذراندن عمل سحر جادویی نوبتیش بازداشت کرده شد. من خودم یکون معلومات دینی مدرسه اینها رو نخوندگیم. عمل و اندیشه، عقیده و فکرهای بی‌اساس که به دیگران و محیط اطراف تأثیر خود را می‌رساند و این ظهورات که از جهالت و نادانی و دور ماندن از علم و دانش سرچشمه می‌گیرد در اکثر موارد باعث بدبختی‌های در جامعه گردیده است. سبب من همین کارو کرده سالگیمون سحر جادو ناخونی و همیا از سببی که یکون کار دهقانی و یکون کار استوگری از دست منمیاد برای همون قدر همین کار کرده سیمونه که این کار خدیان بحث میکنیم که دیگه هرچند نامبر شده از جانب کارمندان میلیسیا برای مشغول شدن به سحر و جادوگری پیشتر چند مراتب بازداشت گردیده و نسبتش طبق طلبات ماده 482 قسم 1 کودکس حقوق ویرانکنی مأموری جمهوری تاجیکستان پرونده حقوق ویرانکنی مأموری ترتیب داده شده جریمه بندی کرده شده باشد هم از این به خود خلاصه لازمی نبرآورده این نوبت با طرز و اصولهای نو تکرارن کردارهای غیر قانونی خود را ادامه داده و به مردم فریبی دست دارد. من این شانه گوسفند برای زن و شوهر بینشون ناسازی می شود همه را نایسته میگیم برای در تنده گور کنید بینتون ساز میشه خوبی میشه ساز کنید. дар замони тараққиёти илму техника ва рушди соҳаи тандурустӣ дучор шудан ба ҳолатҳои истифода аз хидматрасониҳои ғаразноки шахсонӣ ба ном табибу мушкилкушо дуохуну сеҳрбарур ки пеш аз ҳама манфиати шахсӣ ва даромади пулиро боло медонанд хеле нороҳаткунанда аст. дар натиҷаи доир намудани чорабинҳои оперативи ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони раёсати кофтикои ҷиноятӣ вазорати корҳои дохилӣ як далели мардумфиребии шаҳрванди хориҷӣ ошкор карда шуд. шолизи муҳаммадуруллоҳ соли таваллудаш 1968 шаҳрванди афғонистон муваққатан истиқоматкунандаи шаҳри ваҳдат бо истифода аз боварии динии шаҳрвандон ба дуохонӣ навиштани тумору таштоб ва ба ин восита ба сейру ҷоду ва гарму хунук намудани муносибатҳои оилавӣ машғул гардидааст. ба ин монанд аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри ваҳдат мардумфиребии қаландаров раҳматшоҳ юсупович соли таваллудаш 1962 зода ва истиқоматкунандаи кӯчаи дарвози шаҳри ваҳдат ошкор карда шуд. номбурда чанд муддат инҷониб бо ваъдаҳои бардуруғ аз қабили гарм намудани муносибатҳои зану шавҳар, кушоиши кор, бахткушоӣ ва дигар амалҳои дуруғини шаҳрвандонро ба гумроҳӣ бурда бо ҳамин восита маблағ ба даст меовард. ду бор омад, як бор омад об қати 50 сум дор, дуюм бор омад риштара 30 сомон қати
گرمیش کردم. وابسته به حالتهای جای داشتن نسبت بازداشتگردیدگان طبق طلبات ماده 482 کدکس حقوق بیانکنی ماموری جمهوری تاجیکستان پروتکل حقوق بیانکنی ماموری ترتیب داده شده برای چاره‌جویی به سود ارسال کرده شد. در شهر پنجکند و ناحیه باباجان غفورов نیز چنین عوام فریبان بازداشت شدند. از روی معلومات اپراتیوی هر دوی حقوق بیان کننده نادانی و سادگی شهروندان را استفاده برده با دلخواه مراجعت کننده نوبسته به کدام مشکلی گرفتار است بر عوض مبلغ پولی خدمت رسانی می‌نمودند. متوجه باشید. машғул шудан ба фолбинӣ ва сеҳру ҷодугарӣ аз амалҳои ношоистае маҳсуб меёбад ки одамро ба гумроҳӣ бурда аз таъсири он муносибатҳои ҷамъиятӣ халал меёбанд. таҷрибаи ҳаётӣ исбот кардааст ки боваркунандагони фолбинӣ осоиштагии зиндагиро аз даст доданд ва фолбинҳо тоифаи муфтхӯроне ҳастанд ки эҳсосу боварии шаҳрвандонро ба манфиати шахсӣ истифода бурда даромади пулӣ ба даст меоранд. дар натиҷаи роҳандозии чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри панҷакент чеҳраи ҳамин гуна машғулшавандаи сеҳру соҳириро ошкор намуданд. шаҳрванд равшанов ашраф соли таваллудаш 1951 истиқоматкунандаи деҳаи пушти қурғони ҷамоати деҳоти моғиёни шаҳри панҷакент дар хонаи истиқоматиаш дар болои ҳамин гуна хизматрасонии ғаразнок ғофилгир карда шуд. ном бурда бар ивази 300 сомони маблағи пулӣ як сокини маҳаллиро фол кушодааст. аз рӯи маълумотҳои оперативӣ чунин хизматрасониҳо бори аввал набуда ашраф равшанов собиқаи тӯлонӣ ин гуна хизматрасонӣ дошта хондани дуо, гарму хунук кардани муносибат ва дигар ҳаракатҳои ҷодугарӣ ба ӯ нисбат дода мешавад. ҳамин шумо гарму хунук кардан ба маблағи чанд сомонӣ мегиред? 100 200 300. кирдори ҳуқуқвайронкунанда бо тартиб додани протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ дар асоси талаботи моддаи 482 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ бандубаст гардида ба ӯ ҷазо дар намуди ҷарима ба андозаи 80 нишондиҳанда барои ҳисобҳо таъин гардид. дар шӯъбаи дуюми вазорати корҳои дохилии ноҳияи бобоҷон ғафуров низ зимни коркарди ахбороти оперативӣ кирдори ба ҷомеа хавфноки гӯё мушкилкушои мардум шаҳрванд кенҷаева саломат соли таваллудаш 1950 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти хистеварзи ноҳияро ошкор намуданд ки аз соли 2022 ба ин сӯ ба фолбинӣ ва сеҳру ҷодугарӣ машғул шуда бо истифода аз ҳар гуна ашёҳо ва хондани ояту сура ва дуоҳо бо ғалат ҳаракат ва садои талаффузҳои ғайриоддӣ фаъолияти ғайриқонунӣ пеш мебурд. тактикаи хизматрасонии саломат кенҷаева низ хислати хоси машғулшавандагони фолбинӣ ва сеҳру ҷодугарӣ мебошад ки маҳз ба хотири ба даст овардани маблағи пулӣ анҷом дода мешавад. ёдрас менамоем ки амалиёту чорабиниҳои мақомоти корҳои дохилии вилояти суғд барои ифшо намудани ин гуна фаъолияти ғайриқонунӣ идома дорад. беҳтар аст ки шаҳрвандон аз рафтан ба дари фолбини ҷодугар худдорӣ намуда тарзи ҳаёти солимро пеш баранд. با وجود چاره‌اندیشی ناظران بازرسی دولتی автомобили ҳамон ронандагоне ёфт мешаванд ки бо баланд намудани суръат, сабқати нодуруст ва дигар қонуншиканӣ роҳ медиҳанд. зимни доё намудани амалиёти судманд аз ҷониби кормандони шӯъбаи бозраси давлатии автомобилӣ дар вилояти Хатлон чандин қоидастезии ронандагон дар ҳудуди роҳҳои нақлиётгарди вилоят ошкор гардид. гузориш дар ин хусус. бо назардошти иҷрои дастуру супоришҳои роҳбарият ҷиҳати баргузории амалиёт таҳти номи шартии чароғаки роҳнамо ҳайати кормандони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон ва ҷузъу томҳои он дар амал тадбирҳои лозима андешиданд. зимни пурзур намудани назорат дар заминаи талаботи шартҳои амалиёти болозикр як қатор камбудию қоидавайронкунии ронандагонро ошкор сохтанд. сокинони шаҳри бохтар Туйчиев Фазлиддин ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Toyota Corolla қайди рақами давлатияш 5858 TT03, Бердиев Охунҷон ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Mercedes Benz қайди рақами давлатияш 3383 VM03, сокини ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ Ҷабборов Абубакр ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Mercedes Benz қайди рақами давлатияш 1012 MO03, сокини ноҳияи Ховалинг Маҳмудов Рамзиёр ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Kia Rio қайди рақами давлатияш 9697 VM03, сокинони ноҳияи Хӯросон Раҳмонов Бег Муҳаммад ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Айён қайди рақами давлатияш 8316 TT03. дар ҳақиқат ман светофорро сиро гузаштам,
دیگه تکرار نمیشود. ساکنی ناحیه وحش کنجاев شیرالی راننده واسطه نقلیات تمغه اوپل وکترا قید رقم دولتش 0193 RT01 از روی ماده 318 کودکس ماموری حقوق ویرانکنی جمهوری تاجیکستان بنابر رعایت نگردیدن قاعده های به خطری در راه در مورد اطاعت نکردن به چراغک راهنما به قید گرفته شده نسبتشان پروتکل های ماموری ترتیب داده شد. ҳайати кормандони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти хатлон дар мавриди ба низоми муайян даровардани ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар ҳудуди роҳҳои вилояти хатлон бо баргузории чунин амалиётҳои мақсаднок тасмим доранд мин баъд низ дар амал тадбирҳои лозима андешанд. тамошобинони азиз, ин буд хабару гузоришҳое ки то ин дам ба дасти мо таҳиягарони барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ расид ва пешкаши шумо намудем. маълумоти бештар оид ба вазъи ҷинояткорӣ ва натиҷаи фаъолияти милитсияро шумо метавонед аз сомонаи расмии вазорати корҳои дохилӣ дастрас намоед. барои ҳамкорӣ бо милитсия дар вазорати корҳои дохилӣ телефони боварӣ 221 21 21 тариқи шабонарӯзӣ фаъолият дошта шумо имкон доред дар ҳамкорӣ бо мақомоти корҳои дохилӣ ҷиҳати пешгирӣ ва мубориза бо ҷинояткорӣ самгузор бошед. хайр.